خاک پاک تاجیکستان سرمه چشمان کنیم، زابهای ناب آن هر لحظه نوش جان کنیم و از نسیم صبح صادق دل چو گل خندان کنیم، شکر آب و خاک و نان این وطن چندان کنیم. یک صبح زیبا دوباره اجازه داد که تا در این صبح ما باز نفس بکشیم و زندگی بکنیم، بازم در یک روز نو و نوشته بکنیم از یادداشت‌های آن همین روز در صفحه نو کتاب زندگی. و این صبح بسیار لحظه‌های خوب و خوش را برایمان می‌دهد. یعنی صبح لحظه به هم آمدن، لحظه سرجم گشتن است و فکر می‌کنم که باز این صبح لحظه خوب است که ما با شما بینندگان عزیز روبرو گردیم، صحبت کنیم، البته که در برنامه صبحگاهی صفای سحر. و امیدوار هستیم بینندگان عزیز در این صبح زیبای دیار همگی خوب و صحت و سلامت هستید. و ژاک فرسکو میگوید که وقتی که شما سخن میگویید، میشنوید، دوست میدارید، احساس میکنید، پس شما ثروتمندترین آدم سیاره به حساب میروید. میگویند که صبح یک لحظه خوب است که اگر انسانیت آرزو بکند، تمنا بکند، میتواند که تمام آرزو و آمالهای نکویش جامعه عمل بپوشد. پس بیننده عزیز، اگر که چنین است، ما نیز همیشه آرزو میکنیم که شما صحتمند و سلامت باشید، در خانه‌تان همیشه فیض و برکت فراوان باشد و خنده اسیر لب‌ها و خرسندی مهمان قلب‌ها و کاشانه شما باشد. بیننده عزیز، برای خوشحالی، برای آنه که در صبحگاهان تب ما و شما بریده باشد، بیاید یک سرود رو میشنویم و بازم برمیگردیم در این استودیوی زیبای برنامه صبحگاهی صفای سحر برنامه رو ادامه میدهیم. مرحمت.
дар субҳгоҳон ҳар як инсон дар сараш фикрҳои тоза ба тоза, нав ба нав меояд ва ҳар як инсон кӯшиш менамояд ки бисёр фикр кунад ва нақша бикашад дар субҳ ки дар давоми рӯз кадом корҳоро иҷро мекунад. Вале ҳар субҳ нафароне ҳастанд ки танҳо дар сарашон як фикр аст. Мо барои аҳли хонавода чӣ гуна субҳона омода намоем? Албатта ин фикр ҳамеша дар сари бонувони чирадасту кадбонуи мо аст ки кӯшиш мекунанд ки барои аҳли хонавода субҳонаҳои лазиз ва хӯрданиҳои болаззат омода намоянд. Пас агар бинандагони азиз шумо аз дастурамалҳои нав ба нави субҳонаҳои лазиз танқисӣ мекашед, фикр мекунам ки саҳифаи навбатӣ маҳз барои шумост. ва ин бахш ном дорад субҳона ва тавассути он шумо метавонед ки тамоми ҷузъиётҳои муҳими пухтани наҳориро барои аҳли хонавода аз худ намоед ва барои хонаводаатон яке аз хӯрокҳои лазиз ва болаззатро омода намуда бошед. пас бонувони азиз шуморо мунтазир намекунем, саҳифаро пахш мекунем. марҳамат. субҳи якояки шумо бахайр бошад, бинандагони азизи телевизиони Баҳористон. бахши субҳона аст дар идомаи барномаи субҳгоҳи Сафои саҳар ва ин навбат мо ба шумо тарзи омодасозии чунин шириниро нишон медиҳем. корро шурӯъ мекунем. як то тухмро шикаста ба он як қошуқ намак, каме шакар ва ордро илова карда онро лат мезанем. як истакон ширро болои тухм рехта маҳсулотҳоро рӯи оташ меҷӯшонем. барои хароб нагардидан моро мебояд то дар раванди ҷӯшиш онро омехта намоем, то аз он чунин маҳлул омода гардад. хамири қаблан тунук кардашударо гирифта рӯяш маҳлулро пурра мемолем. барои болаззат гардидани ширинӣ мавизро рӯяш мепошем. бошад хамирро ба чунин тарз тоб дода бо истифодаи ришта онро ба қисматҳо ҷудо мекунем. албатта барои ин кор шумо метавонед аз корди оддӣ истифода баред. қисматҳои ҷудошударо рӯи табақ гузошта бо даст рӯяшро фишор дода даруни тафтон ба муддати 15 дақиқа дар ҳарорати 200 дараҷа онҳоро мепазем. шириниҳои мо ба пуррагӣ омода гаштанд. баргузории семинарҳои омӯзишӣ дар байни кормандони муассисаҳои томактабӣ. семинари омӯзишӣ дар байни мураббияҳои муассисаҳои томактабии вилояти Хатлон дар муассисаи томактабии хусусии Оишаи ноҳияи Восе баргузор гардид. дар семинари мазкур намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Восе, кормандони раёсати маорифи вилояти Хатлон ва масъулини муассисаҳои томактабии вилоят ширкат доштанд. баргузории чунин семинарҳо барои боз ҳам беҳтар намудани сатҳу сифати таълиму тарбия дар муассисаҳои томактабӣ, омӯзиши роҳу усулҳои нав, таҷрибаи ҳамдигар дар раванди машғулиятҳо мусоидат мекунад. дар асоси барномаи давлатии рушди таҳсилоти томактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шумораи муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои мазкур тадриҷан меафзояд. аз ин лиҳоз гузаронидани чунин семинарҳои омӯзишӣ дар байни кормандони муассисаҳои томактабӣ саривақтӣ мебошад. тоҷикона мепӯшем. бо мақсади тарғиби либосҳои миллӣ бо ташаббуси Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бахшҳои он дар вилояти Хатлон аксияи ҷумҳуриявии тоҷикона мепӯшем дар ноҳияи Данғара баргузор гардид. бояд гуфт ки чунин чорабиниҳо дар тарғиби либоси миллӣ бахусус пироҳанҳои чакан ва атласу адрас нақши муассир гузошта нишони эҳтиром ва арҷ гузоштани занону духтарони тоҷик ба либосҳои миллӣ мебошад.
хушбахтона бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон атлас ва чакан ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО ворид гардиданд. қайд намудан ба маврид аст ки ҳадаф аз гузаронидани ин гуна чорабиниҳо низ муаррифии либоси миллӣ мебошад. албатта либос дар арсаи байналмилалӣ муаррифгари давлат ва миллат аст. агар давлатро аз як ҷиҳат аз рӯи муқаддасоташ шиносанд, аз ҷониби дигар аз рӯи либос ва фарҳангаш мешиносанд. дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк баъди таъмиру навсозӣ майдончаи варзиши ҷавобгӯ ба талаботи замон ба истифода дода шуд. дар майдончаи варзишӣ корҳо бо сифати баланд иҷро шуда масоҳати умумии қитъаи замини он 3500 метри мураббаъ ва масоҳати умумии сохтмон 2084 метри мураббаъро ташкил менамояд. майдонча бо нишастгоҳ барои 500 нафар ва бо беҳтарин шароиту имконияти тамрин барои бозиҳои футбол, варзиши сабук, давидан ва бозии волейбол пешбинӣ гардидааст. бо бунёди ин ва дигар иншооти варзишӣ дар шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт дар баробари фароҳам омадани шароити арзандаи истироҳату фароғати сокинон, тамрину ба варзиш машғул шудани ҷавонону наврасон, бозию дилхушии кӯдакон, гӯшаҳои гуногуни пойтахт ободу зебо мегарданд ки ин аз ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти мутобиқ намудани пойтахти мамлакат ба меъёрҳои муосири шаҳрсозӣ мебошад. инчунин бунёди иншооти варзишӣ ҷиҳати ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим ва оммавигардонии варзиш дар ҷумҳурӣ заминаи устувор мегузорад. дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон таҳти роҳбарии Пайрав Воҳидов дар доираи омодагӣ ба ҷоми ҷаҳон 2024 моҳи сентябр дар Душанбе бо тимҳои миллии Испания ва Нидерланд ду бозии дӯстона анҷом медиҳад. футзалбозони мо 5 сентябр бо тими миллии Испания ва 8 сентябр бо мунтахаби Нидерланд рақобат мекунанд. ҳамчунин рӯзи 7 сентябр дар Душанбе вохӯрии дастаҳои мунтахаби Испания ва Нидерланд баргузор мешавад. ҳар се бозии дӯстона дар маҷмӯаи варзишии кохи олимпии шаҳри Душанбе сурат мегиранд. бояд гуфт ки тими миллии Тоҷикистон дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон ки аз 14 сентябр то 6 октябр дар Узбекистон баргузор мешавад, дар гурӯҳи Е ҳунарнамоӣ мекунад. ҳарифони дастаи мо якачинҳои Марокаш, Португалия ва Панама мебошанд. барои тамоми нафароне ки ҳунар доранд, барои махсусан инсонҳое ки эҷодкор ҳастанд, чизе меофаранд, дар дараҷаи аввал илҳом лозим аст. илҳом бояд дошт ва аз чизе илҳом гирифт то ҳавасманд гардид ва чизеро эҷод намуд. агар бубинем аз субҳгоҳон, яъне тулӯи офтоб, дар давоми рӯз шуоҳои офтобро ва дар шом яъне ғуруби офтоб ва пас аз чанд лаҳзае ана ҳамин осмони тор ва пур аз ситоразор. дар як рӯз агар шахс бихоҳад, агар шахс яъне диди рассомӣ дошта бошад, метавонад аз субҳ то шом чандин асарҳо яъне офарида бошад. махсусан илҳом лозим аст, завқу таби рассомӣ ва дар дараҷаи аввал диду нигоҳ ва шинохтани рангҳо лозим аст ки инсоният битавонад чизе болои авроқи сафед биофарад. бале бинандагони азиз, ҳамо бисёрам дуруст қайд кард ки яъне он нафароне ки ба эҷодкорӣ машғул ҳастанд ва ҳунару маҳорати баланди эҷодкорӣ доранд, дар баробари ин дарк ва эҳсоси бисёр ҳам баланди ҳис намудани мавҷудоти табиатро доранд. агар мо ба табиат аз диди эҷодкорон, аз диди рассомон назар афканем, тамоми табиатро яъне зебоӣ,
пур аз фараҳу илҳом фаро гирифтааст ва ҳамаи он рассомон, эҷодкорон яъне ки ҳамеша аз ин илҳом истифода мекунанд ва тавассути ҳунари волои худ бисёр ҳам асарҳои нодирро меофаранд. хуб бинандагони азиз, агар ки шумо низ нигоҳи зебобин доред ва дӯстдори дунёи хубу ҷолибу ҷаззоби рассомӣ ҳастед, фикр мекунам ки саҳифаи навбатӣ маҳз барои шумост. бо тамошои саҳифаи навбатӣ ки ном дорад мӯъҷизаи рангҳо, шумо метавонед аз тасвири боз як манзараи зиёд ҳам назаррабову дилангез бархурдор гардед. марҳамат. айни замон фасли тобистон аст ва ҳамаи мо шумо медонем ки фасли тобистон як фасле аст ки бисёр фаровон аст, меваву сабзавот дар ин фасл. албатта ки ҳар як бону кӯшиш менамояд ки
дар ин фасл зиёд ҳам захира намояд, вале умар медонӣ чӣ фикр мекунам ки дар ҳамин фасл аз бисёре аз меваҳои тару тоза истифода намуда афшура тайёр намоем, на танҳо барои зимистон, балки дар фасли гармои тобистон мо аз онҳо ба таври васеъ бояд истеъмол намоем, ба хотире ки агар ин афшураҳоро мо дар шароити хона омода намоем, ҷои ана ҳамон обҳои ташнашикани газдорро бо ҳамин афшураҳо гирифта метавонем, чунки афшураҳое ки дар шароити хона омода гаштанд, албатта бо меваҳои тару тоза метавонанд ки ба организми мо фоидаи бисёр ҳам калон расонида бошанд. ва албатта аз сабаби оне ки дар кишвари мо ҳар як хоҷагӣ, ҳар як оила, яъне ки ҳамон мевагиҳои бисёри худро доранд ва чуноне само қайд кард, яъне ки дар шароити хона мо бештари ҳамон молу маҳсулоти захираи зимистонаи худро омода мекунем ва як чизро бояд хуб дар хотир дошта бошем ки ҳангоми омода намудани захираҳои зимистона мо бояд пеш аз ҳама ба қоидаҳои санитарию гигиенӣ риоя намоем ки минбаъд яъне ҳангоми истеъмол кардан мо ба бемориҳои гуногун дучор нашавем. пас бинандагони азиз, агар шумо камар бастед баҳри тайёр намудани консерваҳо ва афшураҳо барои фасли зимистон, саҳифаи навбатиро хуб пайгирӣ намоед ва аз тарзи дуруст захира намудан бархурдор гардед. салом бинандагони азиз, дар бахши навбатӣ ба шумо тарзи омода намудани як навъи хӯриши зимистонаро нишон хоҳем дод. бо диққат буданро фаромӯш насозед. сараввал помидорҳои нипухтаро ба ин шакл реза намуда, дар навбати дуюм кабутиро низ реза мекунем. баъдан райҳон ва сирпиёзро реза намуда дохили зарф мегирем. як қошуқ намак, як стакан шакар ва мутобиқи завқи худ аз хушнамкунандаҳо истифода бурда каме об илова намуда омехта мекунем. сипас болои зарфро пӯшонида ба муддати 5 дақиқа мегузорем. баъд аз сипарӣ гардидани вақти муқарраршуда, хӯришро ба зарфи шагини безараргардонидашуда гирифта, обашро низ илова намуда, сарпӯшро маҳкам мекунем. сипас ба дохили зарф андохта, зарфро бо об пур мекунем. баъд аз ҷӯш омадан зарфҳои шагинро гирифта, сарпӯшро маҳкам мекунем ва зарфҳоро ба ин шакл мегузорем. ана кадбонувони азиз, чуноне ки пай бурда истодаед, хӯриши мо омода гашт. шумо низ метавонед барои худ ва наздиконатон чунин навъи хӯришҳоро омода намоед. صبح بخیر دوستان. امروز ما با شما اوید به 3 اصول بهتر نمودن سطح خاطره انسان صحبت میکنیم. اصول یکم: کوشش کنید تا هر یک معلوماتی را که در خاطر گرفتن می‌خواهید اول آن را در معاینه سرطان تصور کنید. مثلا اگر به شما لازم است که از فن فیزیک جریان مبادله گرمی را آموزید، تصور کنید که چطور پیاله چای گرم را با دستانتان می‌دارید. این خیلی اصول فایده آور میباشد، چون که نیرون‌های مغز سر شما را به کار درآورده کارکرد معلومات نو را در معاینه شما آسان می‌گرداند. اصول دوم: اگر می‌خواهید که خاطره‌تان زود عمل کند، پس معاینه سر خود را باید وادار کنید که با ثمرانه کار کند و برای این به شما سرباری دائمی لازم است. مثلا اگر به شما ضرب یا تقسیم کردن یگان عدد ضرور است، پس کوشش کنید تا در این مورد تنها با معاینه سر خود کار کنید، حتی هنگامی که عددها خیلی کلان میباشند. بعداً برای مطمئن شدن از حساب کنک الکترونی یعنی کلکولاتور استفاده برید، ولی اول باید معاینه خود را مجبور کنید که از عهده حل کردن مسئله برآید. اصول سوم:
дар майнаи сари инсон аз ҳад бисёр маълумот вуҷуд дорад. барои ҳамин ҳангоме ки ба мо маълумоти даркорӣ лозим аст, онро ба осонӣ ёфта наметавонем. дар ин ҳолат ба шумо усули навбатӣ ёрӣ мерасонад. масалан, агар шумо зодрӯзи яке аз дӯстон ё ин ки шиносони худро фаромӯш кардаед, пас дар дараҷаи аввал кӯшиш кунед ки худи ӯро ба ёд биёред. баъдан ба намуди зоҳирияш диққат кунед. тарзи либоспӯшиашро ба хотир биёред. барои ёфтани рақами мушаххас сарусема нашавед. дар чунин ҳолат шумо танҳо худро хаста мекунеду халос. бинандагони азиз, умедворем ки усулҳое ки дар боло қайд кардем каме ҳам бошад ба шумо кӯмак расонданд. дигар бахшҳои барномаи мо идома доранд. бо мо буданро фаромӯш насозед. ҳар як инсонҳо ба худ мева ва ё сабзавоти дӯстдошта доранд ва дар 4 фасли сол хуб ин айёмҳое мебошанд ки бисёре аз меваву сабзавотҳо пухта мерасанд ва бисёре аз инсонҳо интизорӣ мекашанд ки дар ҳамон фасли сол ҳамон меваро бисёртар истеъмол намоянд. ва фикр мекунам ки яке аз меваҳое ки бисёр ҳам лазиз аст ва зоҳиран хело ҳам зебо аст ва бисёртар ба олуча монанд аст, вале ҳаҷмаш камтар калонтар аст. ба фикри ту, Умар, ин кадом мева аст? ба фикри ман ин гелос аст ва гелос яъне ки дар баробари бисёр ҳам шакли зебо доштанаш нисбат ба олуча бисёр ҳам таби лазиз дорад ва боварӣ дорам ки бештари бинандагони мо низ гелосро бисёр писанд мекунанд ва аз рӯи назарсанҷии мутахассисони соҳаи тиб низ гелос бисёр ҳам меваи шифобахш ба ҳисоб меравад. масалан, мегӯянд ки дар таркиби меваи гелос бештар витамини С ба назар мерасад ки он барои баланд бардоштани сатҳи иммунии бадани одам бисёр фоидабахш мебошад. хуб, бинандагони азиз, агар шумо низ аз камхунӣ азият мекашед, метавонед гелосро истеъмол намоед дар шакли тару тоза ва ё аз он афшура омода намоед. бинандаи азиз, агар шумо ин меваро дӯст медоред, вале то ҳол намедонед ки дар таркибаш кадом маводҳо мавҷуд аст ва то чӣ андоза фоидаовар аст, вале барои кадом намуди бемориҳо истифода намудани ҳамин гелос манъ мебошад. пас саҳифаи навбатиро пайгирӣ мекунем ва аз хусусиятҳои шифобахшии меваи дӯстдоштании гелос бархурдор мекардем. марҳамат. صبح بخیر بینندگانی عزیز. در این بخش ما به شما یک چند خصوصیت و پهلوهای شفابخشی گلوس را پیشنهاد می نماییم. گلوس درختی بسیار ساله بارآور می باشد. آن را در افغانستان، ایران و در تاجیکستان هم پرورش می کنند. گلوس دارای یک قطار خاصیت های شفابخش است که به شرافت آن در طب استفاده شده است. در طب معاصر شیره و افشوره گلوس را که از ماده های فعال بیولوژی بای است به کودکان چون مواد غذایی توصیه می دهند. از گلوس اینچنین نوشابه، مربا و افشوره تیار میکنند. نوشابه گلوس برای کودکان، آدمان سالخورده و بیماران گرفتاری کمخونی فایده بخش است. اینچنین گلوس برای رفع درد و بهتر کردن خواب استفاده می شود. باز گلوس به زیاد شدن کسلات معده هم کمک می رساند. بنابراین گلوس اکثر وقت برای بیماران گاستریت با ترشی پست توصیه داده می شود. گلوس از میز بای است که به انسان خاصیت های طبیعی آرام بخش می دهد. خواب سالم کلید عصب های قوی است.
бинобар ин метавонем бигӯем ки гелос низ барои ором кардани системаи асаб саҳм мегузорад. инҳо буданд чанд маълумот вобаста ба меваи гелос. бахшҳои дигари барномаи субҳгоҳии сафои саҳар идома дорад. инсонҳо бо шунидани панду андазҳо, зарбулмасалҳо ва дигару дигар ҳикояҳо метавонанд ақидаҳои худро иваз намоянд ва дар зиндагии инсоният бисёр як ҳолатҳои дучор мегардад ки як калима ва ё як ибора метавонад ки ба инсоният таъсир бубахшад ва дар як лаҳза зиндагии ҳамун одамро саропо иваз намояд. ва айни замон мехостам яке аз ҳикояҳои бисёр ҳам таъсирбахш аз ҳаёти Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ баҳратон пешкаш намуда бошам. рӯзе як зане модаре ҳамроҳи фарзандаш назди Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ меоянд ва ба Мавлоно муроҷиат карда модар мегӯяд ки Мавлоно ба додам расед ки фарзандам ба сухани ман гӯш намекунад ва сухани маро ҳамчун сухани ҳақ намешуморад. вақте ки ман ба вай мегӯям ки ширинӣ бисёр истеъмол накун, аммо вай ба гапи ман гӯш надода бисёр ҳам ширинӣ истеъмол менамояд. ва Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ дар ин ҳангом ба чашмони писарак нигоҳ мекунад ва мегӯяд баъд аз 3 ҳафта назди ман оед. модар ҳайрон мешавад ва мегӯяд чаро баъд аз 3 ҳафта ва Мавлоно бошад танҳо ҳамон суханашро давом медиҳад, мегӯяд назди ман баъд аз 3 ҳафта оед. ва модар баъд аз 3 ҳафта ҳамроҳи писараш назди Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ меоянд ва мегӯянд ки давои дарди писарамро гӯед устод. ва Мавлоно боз ҳам ба чашмони писарак нигоҳ мекунад ва мегӯяд баъд аз 3 ҳафтаи дигар оед. модар дар ин ҳангом тоқаташ тоқ мешавад ва сабраш лабрез мегардад ва ба Мавлоно муроҷиат карда мегӯяд устод чаро 3 ҳафта оянда боз интизор шавем. ва дар ин ҳангом Мавлоно боз ҳам ҳамон сухани худро такрор мекунад ки баъд аз 3 ҳафта назди ман баргардед ва ман сири онро бароятон хоҳам кушод. ва модару фарзанд 3 ҳафта баъди дигар назди Мавлоно меоянд ва Мавлоно ба писарак мегӯяд ки писарам дигар ширинӣ истеъмол накун. ва писарбача бошад дар ҷавоб мегӯяд хуб бошад устод, дигар истеъмол намекунам. ва модараш ҳайрон мемонад ва мегӯяд писарам ту рафта дар кӯча маро мунтазир шав, ман бо устод суҳбат карда меоям. ва ҳангоме ки бо Мавлоно муроҷиат карда мегӯяд устод чаро ҳамин суханро рӯзи аввал нагуфтед ки дигар ширинӣ истеъмол накун. ва Мавлоно бисёр ҳам ҷавоби ҷолиб медиҳад ва мегӯяд ки ҳангоме ки шумо назди ман омадед, ман худам ҳам ширинӣ бисёр истеъмол мекардам ва дар он ҳангом яъне 3 ҳафта бароятон муҳлат додам то ин ки худамро ислоҳ кунам. ва шахсе ки худро ислоҳ карда метавонад дар ислоҳ шудани дигарони саҳми худро гузошта бошад. ва мегӯяд ҳангоми ман ба шумо 3 ҳафта муҳлат додам, яъне ки ман худамро ислоҳ карда натавонистам ва боз бароятон 3 ҳафтаи дигар муҳлат додам. ва маъно ва дарки мо аз ин ҳикоя бояд дар чӣ бошад ки мақоли халқӣ аст ки мегӯяд аввал гиребони худ бибӯй, баъд айби дигарон биҷӯй. яъне мо пеш аз ҳама бояд дар пайи ислоҳи шахсияти худ бошем ва то ин ки тавонем дигаронро ба роҳи рост ҳидоят намоем. албатта Умар дуруст гуфтӣ, дар ҳоле ана ҳамон сухани инсоният метавонад таъсиргузор бошад, ҳамон панду андазҳо ва ё ҳамон суханҳое ки инсониятро ба роҳи рост ҳидоят менамоянд, дар ҳамон вақт таъсиргузор буда метавонад ки агар шахси гӯянда ҳамин хислатҳоро дар худ дошта бошад ва шахси дуввум аз ин хислатҳо бояд дарси ибрат гирифта бошад ва ба роҳи рост равона гардад. албатта дӯстиёкони азиз, ҳар яки шуморо мебояд ки ба гапи падару модаронатон албатта ки гӯш диҳед ва ҳар як сухане ки онҳо мегӯянд албатта ин ба нафъи шумо мебошад ва ҳамеша онҳо мехоҳанд ки шумо солиму бардам бошед ва дар ҳама касбу кор онҳо шуморо ҳамраҳӣ намоянд ва дар оянда дар симои шумо шахсони бузургу муваффақеро бубинанд.
бинандагони азиз, хаста набошед. Ин идомаи барномаи субҳгоҳии Сафои Саҳар аст, ки шумо тариқи шабакаи дӯстдоштании Баҳористон тамошо карда истодаед. чуноне ки шумо медонед, сужаву бахшову саҳифаҳои барномаҳои субҳгоҳии Сафои Саҳар аз мавзӯъҳои гуногун иборатанд. барои мисол, дар ана ҳамин барнома мо сайр кардем дар дунёи наботот, дар дунёи ҳайвонот ва гоҳе ба самти экология, биология рафтем ва фикр мекунам, ки то як андозаи шумо низ дар баробари мо фикр кардед ва сар як масъала омадеду фикрҳои худро каме ҳам бошад парешон кардед. ба хотири оне ки ҳамин фикрҳои шумо сарҷамъ гарданд ва ҳамеша таби шумо болида бошад, албатта ки дар субҳгоҳон мо саҳифаро пешниҳод мекунем, ки метавонад дар бадани шумо як энерҷии навро ворид созад ва шумо бозам кӯшиш намоед, ки бо таби болида корҳои дар пеш истодаро ба хубӣ ба сомон расонед. робин шарма мегӯяд, ки мехоҳед, ки хушбахт бошед ва сирри бузургтарини хушбахтиро дониста бошед. пас ҳамеша табассум кунед. пас бинандагони азиз, бо пешниҳоди бахши саҳнаи ҳаҷвӣ мо мехоҳем табассумро барои ҳамешагӣ дар лабони шумо бубинем. саҳифаро тамошо мекунем. Йосиман, نه дарсията тайёр кардӣ? خیلی خوب تر کردم. хуб, бисёр нағз. ҳозир месанҷем. ба ман гӯй, ки 10 ҷамъи 5. 35 чӣ? 10 ҷамъи 5? 35 آخر. не. منم 10 5 12 35. нодуруст. 10 ҷамъи 5 мешавад 15. беомаш. саволи дигар. 25 ҷамъи 7. 88. нодуруст. ҳама саволи осон. 39 тарҳи 2. 39 тарҳи 30 39 тарҳи 2. 30 آخر. нодуруст. ҳама саволи осон. 50 ҷамъи 50. 150. 2 та 50. منم 50 50 150. сеюмаша зиёдӣ кунӣ. бо худата доно мегирӣ, ҳама чиза медонам мегӯӣ. хуб, ҷамъа надонистӣ, тарҳа надонистӣ. зарб. 7 карат 7. 88. нодуруст. калакаду. нодуруст. як саволи охирон аз ҳама осон. аз 7 кам мекунем 6. 2 аз 7 мегирем 6ро. 2 ҳамаш нодуруст буд. آخر مادر شما گفتید که من تیز جواب دهم نه بلکه درست. چی؟ من چونی گفتم؟ ҳеҷ як инсоне бидуни ранҷ ганҷ ба даст овардан наметавонад. ҳар як инсон барои хубтар намудани сатҳи зиндагии худ заҳмат мекашад, ранҷ мекашад ва билохира як ганҷи хубе ба даст меоварад ва ҳеҷ як коре бидуни мушкилӣ анҷом намеёбад ва ҳар як амале ки мо иҷро мекунем аз мо заҳмату ранҷро талаб мекунад ва бисёре аз инсонҳое ҳастанд, ки пас аз натиҷагирӣ аз ан ҳамон кори худ тамоми ранҷҳову азобҳояшон аз хотирашон мебарояд ва онҳо ан ҳамон мафтуну шайдои натиҷаи кори худ мегарданд. яке аз амалҳое ки бисёр ҳам ба ҳолати равонии инсоният таъсири хуб мерасонад ва ба инсон як завқу шавқи дигаре мебахшад, ин парвариш намудани растаниҳо аст. албатта бисёре аз инсонҳо кӯшиш мекунанд, ки дар ан ҳамон заминҳои назди ҳавлигии худ ин ва ё он намуди растаниҳоро албатта парвариш кунанд, вале барои онҳое ки нав шурӯъ кардан ба ана ҳамин касб фикр мекунам, ки тавсияҳои хуб лозим аст. ва бархе аз нафароне ки масалан ба парвариши растаниҳо машғуланд, агар касб барои онҳо шуда бошад, бархе нафарони дигар яъне ҳамчун
шуғли дуздошта машғул мешаванд ва парвариши растаниҳо аслан дар шароити хона яке аз роҳҳои беҳтарини ба вуҷуд овардани муҳити бисёр ҳам зебои хона ба ҳисоб меравад ва дар баробари ин мо метавонем аз растаниҳои парвариш намудаи худ яъне истеъмол намоем ва тамоми моддаҳои ғизоие ки дар таркиби табиии онҳо мавҷуд аст истифода намуда бошем ва ба аҳли оила пешниҳод намоем. дар саҳифаи навбатии барнома доир ба парвариши растаниҳо тавсияҳои гуногун оварда шудааст ва шумо наворо тамошо менамоед аз тарзи дуруст парвариш намудани ин ва он растанӣ бархурдор мегардед. марҳамат.
вақте ки тифл ба дунё меояд, гӯё падару модар ба дасти ӯ як авроқи сафед ва қаламҳои рангаро медиҳанд ва дар давоми зиндагӣ ҳамун шахс чӣ чизеро ки дар гирду атроф мебинад ба ин дунё чӣ гуна назар мекунад, болои авроқи сафед яъне ҳамунро тасвир мекунад. яъне маънияш ин аст ки зиндагии худро ӯ худаш месозад, чӣ гунае ки мехоҳад, чӣ гунае ки ояндаро тасаввур мекунад, яъне зиндагии ҳар як инсон дар дасти худи ӯст. ҳар як инсоне ки ба дунё меояд дар давоми зиндагӣ талошаш як чиз аст, ҳамеша кӯшиш менамояд ки муваффақ бошад, комгор бошад ва ба кадом амале ки даст мезанад мехоҳад ки ҳамон комгориро ба даст орад ва натиҷаи хубе ба даст бигирад. пас дӯстони иззатманд, мақсад аз зистани мо рӯи ин дунё ҳамин аст ки ҳамеша муваффақ бошем, талош варзем баҳри зиндагии хубу шоиста барои худамон муҳайё намудан. яъне зиндагии ҳар як инсон чун дар дасти худи аст, барбод додани ҳамун зиндагӣ бозам дар дасти худи ӯ аст. яъне инсоният ҳатто дар як дақиқа метавонад ки зиндагии тамоман дигаргунаеро баҳри худаш сохта бошад. ҳаёт ҳар лаҳза дар ҳаракат аст ва инсоният низ омадаву рафта истодааст. аммо сирри асосии зиндагӣ ва ҳаёт дар чӣ аст? Дар муваффақ будан. ва ин ҳам яке аз орзуҳои ҳар як инсон мебошад ки дар зиндагӣ ҳамеша муваффақу сарбаланд бошад. ва Стив Ҷобс дар ҷое мегӯяд ки агар ки мехоҳед зиндагии муваффақ дошта бошед, пас ҳар субҳ барвақт аз хоб хезед, на ин ки субҳ барвақт аз хоб хеста боз ба олами рӯёҳои хуб ба хоб баргардед. ва сирри муваффақият низ дар ҳамин аст, бинандагони азиз, ҳамеша ҳаракат кунед, талош варзед ва илм омӯзед то ин ки зиндагии муваффақе дошта бошед. бале дӯстони иззатманд, ҳамеша кӯшиш намоед ки ба оинаҳои дил сафо бубахшед, ба якдигар дасти кӯмак дароз намоед, чунки мегӯянд ки инсон бо инсон зинда аст. агар ки мо ҳамин сулҳу ваҳдатро дар ҳамбастагӣ, яъне дар дӯстиву рафоқати худ, яъне ба ҳамагон нишон бидиҳем, албатта як қисмати муваффақият аллакай мо дар даст дорем. ҳамеша кӯшиш намоем ки дӯстиро дар ҳамин қалбу ҷони хеш рӯёнида бошем ва ҳамеша баҳри поянда мондани дӯстӣ кӯшишу талош варзем ва албатта ки мубориза барем. ватан бар ман азизе ҳамчуноне бар танам ҷонам, ба ҷуз меҳри ватан чизи дигарро ман намедонам. ба номат эй диёри бахт, ин аст аҳду паймонам, тамоми ҳастиам ҳар лаҳза бо ту, эй ватан ҷонам. инҷо мо расидем ба фарҷоми барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар. дар фарҷоми барнома бароятон сари баланд, иқболи зиндагӣ, рӯзгори хубу осуда ва тамоми аз кӯчактарин то бузургтарин хушиҳои зиндагиро орзумандем. бо умеди хушбахтии ҳар яки шумо бинандагони азиз, то субҳи дигар, хайр.